мо худро чӣ гуна қабул мекунем? мо чӣ гуна шакли ҳақиқии ботинӣ дорем? оиди худ чӣ тасаввурот дорем? бисёр вақт ин чиз маданияти дар атрофи мо бударо ғалат маънидод месозад. Ягон вақт истилоҳи вертигоро шунидаед? ин чиз бештар бо ҳавонавардону аквалангчиён рӯй медиҳад. ҳангоме ки ба онҳо оксиген намерасад, онҳо ба поён мефуроянд, на ба боло. ман ҳам вертигоро бори асар гузарондаам. дар тайёраи хурдакаке парвоз мекардам ва уфуқро намедидам. ин чиз ҳангоми тӯфон ва ё дар ҳолати зичии абрҳо рӯй медиҳад. мо дар ҳолати чапана парвоз мекардему, аммо намедонистем. дар ин ҳолат фикр мекунед, ки рост ба боло парвоз карда истодаед. ин соатҳо барои ҳавонавард лаҳзаҳои буҳронӣ фаро мерасанд. дар чунин ҳолат ӯ ба чӣ бояд бовар кунад? ба эҳсосоташ, ба панҷ ҳиссиёташ, ба атрофаш, ки дар бораи ҳақиқати ҳоли ӯ чӣ гуфта истодааст, ё ба дастгоҳҳои роҳнамо, ки аз ҳама дақиқтаранд? ҳавонавардон омӯзонда шуданд, ки ҳангоми тӯфонҳо танҳо бояд ба дастгоҳҳо бовар кунанд, чунки аз ҳама дақиқ дастгоҳҳоянд, на ин ки чизеро ки мебинанд, мешунаванд ё ки ҳис мекунанд. ман мӯътақидам, ки ҳар ҳафтаи умрамро ба таҷриба кардани он чӣ ки вертиго меномам бахшам. эҳсосоти ман, маданияти ман дар атрофам ба ман як чизро мегӯяду калом ва дастгоҳҳои худовандӣ бошанд чизи дигареро. масалан, мебарояму гуноҳ содир мекунам, чизи нодаркорро мегӯям, пас сидқан тавба мекунам, лекин боз худро гунаҳгор ҳис мекунам. эҳсосотам ба ман мегӯяд, ки ҳамаи он чизҳое ки роҷеъ ба худам мебинам айб аст, аммо дастгоҳи худовандӣ, каломи худо дар нома ба румиён мегӯяд, ки пас ҳеҷ маҳкумияте нест барои онҳое ки дар Исои Масеҳ ҳастанд. ба чӣ ман бояд бовар кунам? ба чизҳое ки ҳиссиёт ва эҳсосотам дар бораи ман мегӯяд, ё ин ки ба каломи худо? ман дар ҳаётам бештар аз ҳама бовар карданро аз он чизҳое ки каломи худо дар бораам гуфтааст омӯхтаам. рӯз ба рӯз ҳаёти ман росту бемайлон инкишоф ёфта истодааст ва ман он шодию хушбахтиеро ки худо таъин намудааст ҳис мекунам.